дуруд ба ҳамроҳони азиз. Мо дарси қаблӣ дар бахши даромадҳои аналог ҳам навъи шиддатӣ, ҳам навъи ҷаронӣ гуфтем ва ону танзимотшам комилан баррасӣ кардем. Ва ҳозир мехоҳем дар бахши баромадҳои аналог ва дигар баррасиш кунем. Ва қисмати баромадҳоам мо ҳамин гуна буд. Тарзи пайвасткунишам мо ба баромад ниёз аст аз як манбаи мусбат манфӣ аввал таъмин мекунем ва аз аналог аутпути якум фарз кунем симша мегирем. Агар ки навъи ҷаронӣ бошад ҷарони, навъи шиддатӣ бошад шиддатиша. Хоб ин навъи ҷаронӣ аст, инам навъи шиддатӣ. Хоб ин тарзи симкашиш буд. Хоб симкашишам як бор инҷа меистад. Мана ин қисмати поён агар инҷа бошад, бинед мо мусбат манфӣ ниёз дорем, яъне манбаъша бояд таъмин кунем ва аз баромади ин гирифтем, аз баромади худи овен гирифтем аналог аутпути як. Боз мо навъи шиддатиро танзим кардагем. Овардем ба даромади сеюм ин ворид кардем. Яъне ҳамин гуна, фақат ҳамин қадар аст симаш. Симкашиш тамом. Ва мерем қисмати аз танзимот, яъне ҳамон настройки ки инҷа дорад. Боз ҳамон прибор, настройка прибор. Фақат мо инҷо мерем қисмати хуруҷи аналог. Хоб хуруҷи аналог танзимотиш камай, фақат навъаш ҳаст. Мо навъи шиддатӣ дорему навъи ҷаронӣ дорем. Аз мо ин ҷаронӣ аст, инам шиддатӣ аст. Хоб навъаша интихоб мекунем ва халос. Фақат як нуқтаи хеле муҳим аст ки қимате ки ино қабул мекунанд, қимате ки ҳамин хуруҷи аналоги мо қабул мекунад ҳудуди 0 то 1 аст. Ман намедонам ҳамин чӣ гуна буд ва ҳамина ман ҳозир наёфтам. Ман аз китобчаи ҳамин овин ман ҳамонро хондагӣ будум ва замоне ки ман бо хуруҷи аналог кор кардам ва он хуруҷи аналоги мо кор накард ва китобчашам мутолиа кардам, ҳамин бузургиро ёфтам ки қиматаш бояд аз ҳудуди 0 то 1 аст. Ҳамина ман инҷо ҳозир аз китобчаш наёфтам ки мисол ба шумо ҳамона аниқ кунам. Аммо ҳаст ҳамин чиз аст. Мисол фурсат кам буд то ки ҳамин чизро ҷустуҷӯ кунам. Яъне ҳудуде ки мисол ҳар як хуруҷи аналог як ҳудуди муайяни адад дорад. Дар ҳамаи PLC-ҳам ҳаст ин чиз. Фарз кунем аз ҳудуди 0 то 32 ҳазор. Яъне ман агар аз 0 то 32 ҳазор ҳамин бузургиро ба хуруҷи аналог диҳам, фарз кунем ба ман метавонад аз шиддати 0 то 10 волта ё ки ҷарони 4 то 20 миампер. Аммо дар овен ҳамин қимат аст, бузурги аст аз 0 то 1. Хеле камай. Дақиқаташам гӯем хеле поин. Яъне шумо қимат доред аз ҳудуди 0 то 1. Барои ҳамин ман чӣ кор кардам? Ман омадам ҳамин қиматҳоро истифода кардам аз ҳамин мубаддил табдилдиҳандае ки 4-20 миампер ҳастад ва қиматҳои константи аз 0 то 1 гирифтам. Ман аз инҷо қиматҳоро иваз мекунам. 4 то 20 миампер фарз кунем. Аз инҷа ба ман ҳудуди 0 то 1 қимат медиҳад ва ҳамон хуруҷи ман кор мекунад. Мисол мерам ҳудуди онлайн. Бинед ман ин қимата шумо нигоҳ кунед. Агар 4 миампера бошад, 0. Баз манам 0. Фарз кунем 5 миампера метиҳам. Бинед 0 аз 100 0, хоб 6 чандики ҳаст. Мисол метиҳам 10 миампера. Аммо ин муҷаддадан ҳамон шиддати ман аст. Хоб ман агар битавонам ина инҷа ба шумо чен кунам хуруҷиро бо як даст ва бо як дасти дигар. Ина мебарам инвар. Хоб ин тестини мо аст. ҳудуди 3.1 тестира камтар хато нишон медиҳад. Мушкил нест. Хоб боз чӣ кор мекунам? Мегзорам 20 миампера. Шумо 10 волта бибинед.
9.97 اینجا هست. یعنی همین گونه. اما قیمتی که اینجا هست، قیمتی که اساسی که اینجا هست، بینید که از 0 تا 1 فقط عوض میشه. اگر 12 باشد یعنی نصف این مواد کم میشد. 0.5 ما هست 5 واتی خروجی و من این پیوست کردی هستم. اینجا بینید که قیمتاش چند است از 0 تا 5. اینم درست کنم، اینا درست کنیم که تازه تر صافتر باشد. همون کاری که ما انجام میدیم از درآمد انالوگی سیمی ما آمادگی است و 0.10 ولت است. یعنی مهمترین چیز سیم کشی است که درست بکشین، سیم کشی انجام بدین و بعدا هم مثال شدت 0.10 ولت خوبش چیه؟ مثال من برای چی 0.10 ولت رو انتخاب کردم؟ درست کنم بیرم یکم چی نداره، چون که ما با تستر میتونیم همونا مقصد چین کنیم و باز به شما نشان دهیم که همین در حقیقت هم همین گونه کار میکنه. خب اینجا از ما 0 هستم، اینجا هم 0. ما 12 تیم میشه چند ولت؟ میشه از ما 5 ولت. 4.99 فقط اینجا یک کامنت دیگه است، این 5 میشه، مشکل نیست. فقط فرقت شدت است. 20 میلی امپیر باشه 10 ولت. من اینجا برید 9.98 9.99 10 ولت. خب اینم از بخشی همون خروجی آنالوگ. فقط یعنی همین نقطه مهم بود که همین قیمت رو راستی من نیافتم وقتی که کار کردم با همین چیز. اولین مرتبه با اوین همین قیمت رو من از کتابچه‌اش دریافت کرده بودم که یعنی حدودش از 0 تا 1 هست. این نقطه از همه مهم است که شما باید در نظر بگیرید. دوم نقطه همون تنظیمات خروج است که شما شدتی میخواید یا که جریانی. دیگر با قیمتاش هم مثل همون ویدیو آنالوگ کار میکنید. و وقتی ما بخش آنالوگ هم خیلی کامل کردیم. فرصت شود اگر فقط حس کننده حرارت از اونها پیوست میکنیم و باقی مونده میریم قسمت شبکه آبی.